Ассалому алейкум, Анварҷон. Коҷо нақса ими дурустми? Ассалому алейкум, холаҷон, тинҷими инҷа консерт шуд. Тинҷиям гами, амики Турсунбойта надидими? Мана нақаб. Илтимос, инҷа мухлисон нишастанд. Мана чи ба меқаб. Консерт шуда истодааст. Медонам инҷа консерт будаги шохи. Тоба грам тоба. Мардак ҳамин вақто амакат, Анварҷон. Ҷудоям бераҳа шудаги. Имрӯз инҷа буд. Пага бастфардо унҷа буд. Боз сеюм рӯз унҷа буд. Ҳар рӯз буҳонаш ҳайгва. Ҷӯрам ки ош пиштим. Ними шаб мебиёд ё намебиёд. Фалон ҷо ба фотиҳахонӣ рафтим. Намебиёд, тоба кардам тоба. О чойхона биштим наме. Одам қоида фотиҳада хо мерадми? Тоба кардам тоба. Фотиҳахона бурои бия. Ошхӯрӣ ба чойхона баъд хо мерадми? Ҳам ту ми амак. Оша хӯрди хезу бия хонанга ой намекуними? Ҳолам рашк мекунед ми хола? Ин рашкам гап ми Анварҷон. Ба хонанда шишта будам, тинҷ будаму балоранги шайтон васваса кард. Хони шайтон сӯзад. Хес, хес, хес. Вай консерт ба як бор рафт. Шавҳарат ягонта оинчи хушрӯши гирифта консерт рафта гирӯзакои иданда гуфта шайтон васваса кард, хеста давида омадам. Унҷа ки биенам торик. Ман гуфтам а инҷа нақсар миенамод ми. Шӯема надидтон ми? А мардги хараб мӯйлаб дорум ту ҷомашай. Турсунбай. Луфти? А надидитон ми гуфтам ман балора овозаш буромад. О Луфти! О ки ҷо мегар? Ия? Ассалому алайкум. Ва алейкум. Омдинми? Пайдосда? Муборак шавад, подшоҳон. Чӣ муборак шавад? О ёшу хушрӯша ёфтид ку? Я намурид, даҳонтон шамол баради. Одам шав. И Анварҷон, и ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Ой, о бозор ба харид барафтам. Ҳалокам баромад биём ки дари кӯча маҳкам. Карик раро хонава. Дидин Анварҷон бо буҳона тайёр бозор ба харид рафтам. Даст буҳона? Ой, кадом буҳона? Мана кор боши бин, мана харид карда омадам. Е? Тоба. Ношукр банда. Ҳоли харида би. Ой мардум, ман ин мардака рӯзи идаш ба сета чиза туҳфа кардам. Якта ҷӯроб, наски, якта рӯмолчи дастӣ, якта бо майки сабсафед, сета туҳфаи гирифта қоида имрӯз рӯзи ид ба авҳоли хариди каромдагиша би. Сохта намемурӣ бисонӣ. Ина бинед Анварҷон, уком багардам, ина би ҳамин одам қоида. Рӯзгор ба чизе даркорӣ будааст? Ҳамин туҳфа ми Анварҷон, наход рӯзи ман ҳамин ба монда бошад дутка. Як сабзу як пиёз ба. Бо ин сетаям не дута. Наход як дона гул ба қадрам набошад. Эй Луфтиҷон, гула сюрприз. Ҳозир ҷонакам, ҳозир. Ҳозир. Балоранг амакатон бо як илоҷи кардам бо ман ҳамин мори печон шуда дили одаме меёвадим балоранг. Мана Луфтиҷон, гул шумо, булбул шумо, ин гул даста бар шумо. Ҳамин гул ман ба ми? Шумо ба? Аввали гуле мен, қадаш ман бо ин, рангу шамоилаш худат бо ин. Ина урусо разлуки мегӯянд, разлуки. Ранги зад ҷудоиям хеми? О, кала барам. Ин ранги Алла Пугачёва нас мебинад. Ял палатон аз саратон монад. Гули овардагитон. Ин қадар амакива ҷанг накунед. Боз як рӯз шумои партофта нараванд бо. Манам ҳамин ой кардосем дихо. Ин буҳони ёфта омдост геш ҳамин қар рӯз буҳонош ҳамаш яктушта сараш биярон ярос бало мешавад. Е бас ку. Якта якта бачам Анварҷон илтимос ами хелак амакотон баям якта якта хонид ки абераҳаги гардаду рей рост кирараванд. Ҳа. Якта хонид Анварҷон. Ами кар шунава. Якта хонаме ҳамиҳо майлаш ме. Ҷангам кунӣ меравам зи хона бо сӯзу гудози ошиқона. Ҷангам кунӣ меравам зи хона бо сӯзу гудози ошиқона. Дер омаданам ба сар бало шуд, дер омаданам ба сар бало шуд. Безор шудам ман аз баҳона, безор шудам ман аз баҳона. گر باوری رازی دست دادم اما دلم به کس ندادم گر باوری رازی دست دادم اما دلم به کس ندادم از رشک تو من کنون بدادم از رشک تو من کنون بدادم ای بیزار کنی میروم زی خانه بیزار کنی میروم زی خانه تو جانان در کنج دلم توی تو جانان میخواهی که من روم زی خانه میخواهی که من روم زی خانه جنگم کنی میروم زی خانه با سوز و گدازی عاشقانه جنگم کنی میروم زی خانه با سوز و گدازی عاشقانه در آمدنم به سر بلا شد در آمدنم به سر بلا شد بیزار شدم من از بهانه بیزار شدم من از بهانه ای جنگم کنی میروم زی خانه چی بهانه؟ جنگم کنی میروم زی خانه کجا میری؟ بیا چه همه آدابش هر نمیدونی تا من حیات به زنده حیم میبینم های قدم شما درگاه کدامش به میرسد خاله لیکن امکان راههای بیراهه نمیگردن خیلی نگویید همین نگویید شما این گپتان که چی میگفتگی؟ خری پیر هم نمیخورد است می؟ ای باشه قربانده ناانصاف آ یک بالش به 30 سال باز سر میمانیم و امروز با آمده آمده من خری پیر شدم می؟ همی یه بخشی که یک عزبانم برآمد گفتم یه بخشم گفتی جان بیا امروز روزی داد آشتی بیا کنی؟ گوجانگی دیل کنده میبیارد بیا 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 هیچ خیلی اشتی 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 میه سوپر آشتی خاله رسا امک من نغز میبینیدن لیکن توبه انور جان و کا جان آخه امکتانه از تحت دل سخت نغز بینم گناهی من می چشم نرسد خاله جان کنید هیچ کس به نتید با این دل دلی ما یک بس تید مردید گفته خالم که انمین شربت های مرسی باکو با مزه باشد گناهی من می